салом алайкум ба ҳама дӯстон бародарон, хуш омадед ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тавоев. Видеоро ки имрӯза дӯстон мо озвучка намекунем, фақат хидмот сиёмка мекунем. ҳоло мо дар як деҳаи ноҳияи Темурмарӣ қарор дорем ки номи ин деҳаи хушманзара аст. ва ҳоло мо бо шумо хоҳем дид ки дар ин деҳа чӣ гуна боду ҳаво, яъне табиаташ чӣ гуна зебо аст. Тайёред? Рафтем. Ордано чӣ хеле гуфта будем, ҳозир мо пеши як ғори хело ҳам таъсилот омадем ки ин ай видеое ки мо дар бораи ҷинно бироварда будем, айудам страшно тофида дар назари илиш намак дадам. ҳоло яка ғайрат мекунем дуруш будурем ё ки не, дар видео мебинем. Рафтем. اینه айна дӯстон худтон дидесен ки як чихеле аё дошта боша ягон ҷипи ҳозир хай медурем дуруш баъд мебинем ку дар дуруш чӣ гапай. бародарон бояд мо ба анамун даруни анамун бидурем усташ хай кишо чидан мегира хай мебинем. хай камерачи ва камкам девна гапша гӯш накунем. ҳозир мерем ҷӯшан дамон вот мерем ия пачӯ ман мехудо мерини медонем. хай ҳозир мерем мебинем ку чӣ гапай. ҳамиса берем мегӯ мерем. на бародарон мо бояд наем дуру бидурем. медурем шариф кам дуомон паридесай хай медурем. чӣ мекунем барои шумо? ба хотири шумо бачко дӯстон радноё мерем акада. ҳам зиндагӣ ҳам хелда ёгу аз ҳамбақа шидем. алло мебарем алло кун. на турё оҳо нем дурда чучи кучук аст. биё ҷа ку ина бародарон и дуру то чанди кишо чидан мегира чӣ хеле ки мебине иҷада вообще наметова камерада не ки болош то қариб то чанди рафтан бигири кишо чидан мегира. аму феъла е бачаи дурурави чӣ кария? хай инаку дӯстон майда мегардем. оҳо ина иҷа касе алов кардагиай бо иҷашта чизе наисондагиай меҷами хуёзна ҷами чӣ шумо метонем биен ҳами территория. хайра дӯстон уна шову қариб ғалтне хирай била ина биромадем ҷои апас даи хаймо дуромадем ногуфтанама дӯстон ки ҳами оператори мо якадаи шарифтиҷиай бидурен я падписаша шафакшне каналш дар ютуб бо номи шарифтиҷи ҳам оператора ҳам блогерӣ мекунам айда اینم بریم اکنون مایدا